ассалому алайкум дӯстони азиз. мехоҳам имрӯз боз барои шумо намун канали бонуе ки тоҷике ки қори қуръон аст барои шумо бо дубора шинос кунам. дӯстони азиз, зулайхоҳай номаш, номи каналш рецепти зулайхоҳай ва худашон суханҳои худашона барои шумо мерасонам. гуфтанд ки мехоҳам ки закоти анамин қадар хондагиёма барои дигарон битием бирасонам ва мехоҳам ки ба дигарон бо омӯзам хати қуръона. ма аслан худам анами канала тамошо мекунам ва бисёр тарафдорш ҳастам ки тезтар сар кунад анамин дарсираву ма ҷое ки хато мекунам дуромада худма ислоҳ кунам ва аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дар каналшон дуромада подписатсия кунем ки подписчико бисёр шавад. мақсад чанд қай одам бисёр шавад, чанд қай одам бисёр боомӯза, бо ҳамаш савобаш ба мо шумо мерасад. агар подписчикошон 1000 шава, барои 5 нафар одам аз рӯи комментария 5 та туҳфа пешкаш мекунанд, чун ҳар вақта силкаи каналш дар якум комментария закрепи. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. субҳи рӯзи истироҳатӣ барои шумо ба хайр бошад. худо илоҳи нам як рӯзи бобароре дошта бошед дӯстони азиз. имрӯз як соли роҳ намешавад ки очама як таъпа дошт, аз дунё гузаштагӣ будан. як сол мешавад имрӯз маъракаша. худованд холаҷон ма раҳмат куна, шоистаи ҷаннат куна. дар синни 74 солагишон аз дунё гузаштанд ва ин саҳари ма камтар қуръон хондам, тиловати қуръон кардам барои холам ва якчанд комментарияҳо шудагӣ буд. якташ ҳамихеле наистагӣ буд ки дар ҳаққи бефарзандоҳам мақтон дуо кунен. албатта худованд албатта ки худованд худаш фарзанда метияя, лекин бо як чи сабаб мешавад. мақсад шояд агар ҳами дуоҳои мо сабаб шава, ҳами хоҳарай апаи мо фарзанддор шаванд, худо илоҳӣ нам сер фарзандчон бигардона, аз ин меваи биҳишт унҳорани бархурдор кунанд. дӯстони азиз, ҳазор раҳмати калон. ма дар омада ҳамаи комментариҳои шуморо хондум. канале ки кулинария буд, рӯзи гузашта реклама кардагӣ будам, ҳамаша нависте. ҳамун шахсоне ки дуромадем подписатсия кунед, дастгирӣ кардем. худованд аз ҳамаи шумо розӣ боша. ҳазор раҳмати калон, аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. рӯзи гузаштаам гӯспандора худам ҳуй кардагӣ будам. ҳарче соатҳои 6 омадан маҳкамшон кардам. ҳар саҳаре ҳуй мекунам ба як тарсулард ки худо илоҳи нам ки бегаҳ биёянд. баъд савол додан ки ё зимистон чӣ мехӯранд. зимистон каҳшон метиҳем, авёс, ҷав, ҳамихелиё мехарем, метиҳемшона. каҳ мехарем, ови гармакшон метиҳем саҳар бегаҳ зимистонӣ. касоне да ки беҳад интересни боша, дар канали ма ҳастай. ма соли ноябри 2020 канал ма кушодагӣ будам. аз зимистон бигем ҳамаш дар видеоҳом ҳастай. шахсоне ки мехоҳанд ё чӣ мехӯрдану чӣ хел мекарданд, ма ҳамиёра нигоҳ кардагим, ҳамаша видео кардагим. марҳамат, бурен тамошо кунен чӣ хел таваллуд мекунанд, чӣ хел ма хона меёрам, нигоҳшон мекунам. ҳамаш ҳастай дар наворҳои пешина. уже чакчанд рӯшид боронгарӣ хунук. тамошобинони азиз, пагаҳ бигем, имрӯз числа 12 пагаҳ, рӯзи мавлуди фотимаҳай. хостум якта торти бисквитни сифри д кунам, рақами д. ма 10 дона бисквит, 10 дона тухма бисквит кардам, камкамакӣ 4 та инам хеле корж пухтам. коржкакои мулои макан. анаҷама крема тайёр кардагиам. креми ма просто бигем зугуршони молоко ва 2 та сметанаи 15%. кремам жидкиай. барои чи жидки сметанаро сахт накардам, гуфтам чема сироп карданда ба ови худаш питатса куна. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. ҳозир кремша мекунам, баъд рақами дша мебрем як ҷоя. ман якум бор кардастам. соли гузашта як солагиш дар рақами 1 карда будам, урам якум бор карда будам. инаки ин солам якум бор мекунам рақами д.
хубтараш як файлга ягом чия мегирам мебурам ба айрӯи ҳамо дида ба курча мебурамаш. тамошобинони азиз, бисёр ҳам бахшиш ай ҳамаи шумо ки вақт нашуд дар комментариҳо ҷавоб додан. иншоалло ҷабор вақт ёфтам ҳатман ҷавоб метиҳам. ягон комментарияш ман беҷавоб намемонам, лекин ҳамаша мехонам. ҳазор раҳмат барои суханҳои беҳтаринтон. бисёр ҳам миннатдор ҳастам. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад ки моро ин қадар дили калону кушод дорем ки наворҳои моро тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем ва вақтҳои қиматбаҳои худатона сарф карда барои мо комментария менависен. худованд аз шумо розӣ бошад. раҳмат. тамошобино, ман торта бридам, видео накардам, айрӯи телефоном дидам. айрӯи телефон дидам, як занаки урус чихе мебра, айрӯи ҳаму дида ҳар як ҷои нозукиша айрӯи ҳавай дида бридам. тамошобинам Фотима ғам дод, гирия кард, дига нашид, ҳамаша видео карда. холоса вай кардам даболошка косви стружка ва камтар ини хели сердечкои розви монд чошидама ва сетани хели шоколад харидам ай магазин дабола кошон мондум. хай мешавад торти майдааки даду пахош ҳаст нест намедонам. хай камтар пахоша агар чиқири баъд бибурам. гуфтам торта исроф мекунам барои ҳамин қадараш гуфтам кифоят ай. хай чихе омад бо шумо дар комментария бинависен. тамошобино, имрӯз ина хеле салат кардам. помидорора бигем инами қадари бридам. бояд якташа 4та мекарди. помидорои ман калон будан, ман якташа 6таи кардам. болгарира бигем кубикак реза кардам, дами вилка биёяда. баъд зелен реза кардам, гашничи укроби, баъд иҷоҳози ма ҳамаи чизша уже андохтам. камтар бигем чорни перец андохтам. ҳози камтар дига намакш меандозам. як бигем ним стакан намак мегум охи, як ним стакан рӯғанаш меандозам. намак як қошиқи калонаш дохтам, шакар як қошиқи калонаш дохтам. ҳози камакак рӯғанаш баандозам. басаша инамиқа ҳози хушку кадаи аҷояш мекунам. ин салати тез тайёр шавакай. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. ҳози ҳамаша аҷоя мекунам. дар як каструлак мегирам, ягон вазвина дар болош мемонам. дар мобайни 8 соат тайёр мешавад. ин рецептам ая бабулия аями интернет гирифтагиам. ман фикр мекардам ки хеле салата фақат худмон мехӯрем, дар интернет нестае ки агар ҳами помидори савзак задам 120 буромад. дар каструлакам брезам ва ягомча дар болош маҳкам мекунам. дар инами ҳамаша мерезам озеб. ина тамошобино, инами қаше инайра ҳози меҷиқиму ба даҳнакша мепӯшам. ягон бақлашкаи панетраи ова дар болош мемонам. тамошобино, барои фатири қадқад ҳозир карданиям гуфтаи саршавиш дохиша нишонте. дар иҷа як дона тухмаи ов, намак, ов, дига ягон чиз ман дохтагӣ нестам. як дона тухм инами ҳозир ман як дона тухма шикастам ба ёдам зад. як дона тухмаи намак, ов, тамом. ина орд ман овардам. хай фатира ҳамаи мо шумо шурида метонем. ҳозир мешурумаш бо вақти тинакиниша нишон метиҳам. инам хали сезволаи ман сахти бад намегирам. инами сезвола гирифтам. ҳозир 10 минут беса баъд тинакшон мекунем. дӯстони азиз, баъд барои мактаби муҳаммад гуфте ҳоли то моҳи декабра мактаб уқа дарс намехондиян, фақат расмкашӣ барои гуфтан ки дарсое ки бо бача тайёр мекунӣ нишонте. иншоаллоҳ ки барои шумо интересни боша. агар дарсошон ки сар шава, мамо хондану ҳарфову навистана ки сар кадан, иншоаллоҳ ҷабор ҳамаша барои шумора навор мекунам ҳар рӯзаша. يا منه القمر يستحيي
كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلبي خير المرسلين، في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. тамошобино чӣ хеле ки диде аввал камакак ба чӯл тинакш кадама баъдан ба даст ҳамаша ба даст инамине глои устал метован басай анамиқа тинакиш анака руғанша мемолем калон шидинабине. ба тамошобинони азиз ин маскае ки нами ҳози сливишни маслае ки ма шакидестам ку магазини нестай ҳамое ки айму занак харида будам. айму занаки риси ҳамсоям ранги хазара инами хазарои тоҷикистони химончихела инам халияй ба риси таплёни масла мешавад. дар ҳами магазино ҳастай просто ҷаймо қишлоқай намефурӯшанда магазин районмонам рафтум сӯраҳоно деревни даҷаи хеле чизо намефурӯшанд. дар ҳами шаҳр мумкина магазинои калон-калонда таплёни масла наистагия қитичаш калонаки хушрӯай як вақтое 800 рубл буд озибо намедонам чанд сум шудагия беҳад ба баракати хушрӯя ҳатман гирем пишаймон намешавед иншоалло. беҳад резонаки хушрӯш мекунад. дар иҷа ман хостум ки мухпарш кунам бо мухпаркати видиш хушрӯтарак мебиёяд неким резонакиш да таъсир намерасона хушрӯ мебиёяд. тамошобино салата диде чӣ хемондам да болош баклашкара анакози мебарам мебинем. ай ҳози накушода ай паракош буш буромадеста ҳамихе бӯй бамаза машоалло эс мебинем ку буқа оам накушодая не кушода хеле о кушода ина ош кани хаем поёниш яташа бигирем бучашем кани. Bismillahirrahmanirrahim. Ҷои бод ба маза. Беҳад ба маза тамошобино. беҳад хушрӯ саличда ба ҳами ош хиёл мекунам қати ош беҳад ба мазаи маъқул шид. ҳоли на япа да ватсапам рай када галасавои рой када ки зинда маҳкам ки иншоалло ҳоли камтар бекор шавам ҳоли як рӯз кор дорам баъд бо зинда маҳкам мекунам ҳоли як қиёматам беҳад хушрӯ шуда. ин салати мо аллакай як рӯз истода буд гуфтум нагуфтум ҳаш надорум. анам қашози барои хӯрдан гирифтам инҷа фатир пухтестам. ана фатири мара бине тамошобино чихе машоаллоҳ шуда ҳозир мегирам дуюмша мемонам ҳама шакл тайёр кардагиям. ина иш ина и сеюмаш и такшай тамошобино такшай дида чихе пухтай ина бомош машоаллоҳ ака бишния қуртовак книу бихӯри. и фатироро шавҳарам заказ кард ҳозир омадестиям хомшурво дохтума ина и фатироро кардам. ҳар резонаки шаму рӯзе ки янгам омадаги буд пагажда қуртовуш кадаги будам ҳаму хеле ҷӯшай намешканамаш барои шавҳарам. хайка ки омад яке агар қатишон ягон кас набошад идё мекунем шикастанша неким ҳам хе беҳад қабатош тиннака ки хуш омадагия. фатирома пухта шудам ки бачам омада берун гуфта ки гӯспанда омадиян. ай гуфтум дар ҷое ки гуфтам ки даҳои ӯ болоҳан давида када биромадам рӯзшон кунам гуфтум ки
از نماز شام شده بعد گمشون میکنیم دیگه. یورا با لیس به لیس هوا به حد خنکک کده. علاقه روز بگشید هوا به حد خنکک. یکم گفتم من یورا برم رس کنم. دویده کده آمدم. خدا را شکر که آمدن. سحر وقتی بردنم ده آیا تلکرسی را خونده شوف کده بودم شونه. دلم زیق بود که نمیاین حالی هرچی آمدن. هابا میگه که همیو را فروخته یا گاو گیره خوبتره فایده نیست. 1000 با راست میگه 1000 با راست میگه نه. آخه چخله خیلی بختان شما زنک این مرا میفهمین. واسط گپ مرا نمیگیره ده خیلی کنه. همه مردک با گپ کاری خودش میکنه لیکن فروختنیایشونه آبتون دادنیایشونه بارون سر کرد. بارون سر کرد. دیده برام رسشون کنم که بارون سخت نشه. شیری پیستانی رو بینه بچه دوره و چشمی مکه مایده کو تمام محکم شون کدیم. قطی بچه جانمه رفتی دوستان عزیز روزی گذشته ایادم برآمده که کشره نشون بدیم. دو یا سه تا کامنتار اشتگی بود برای کشره چخیل تیار میکنین برای فاطمه را. حاضر دیجا 180 گرم آبی 40 گرادوس گرمش ای شیرو گرمه کم طرف بالاتر که رنگی نمی شیری قوقه چخیل تیار میکنی همو خیمی هم تیار میکنی. که قشه خورده فاطمه ما کشره که میتیم شد پیش ای خوش فقط میتیم پرسته ای روز اوقات خورد نمازه شام ده بود کار داشتم میام خوش برده انا هازی ساعت دمو 12 شوای هازی میتیم شکی برای که به ساعت 4-5 سهر ده گریه میکنه گشنه که میمونه. اگر هازی یک تیم شد همه قطعی سهر با گریه میکنه ده ساعت 8 میخیزه ده 3 6 قاشق میدوزم 4 5 6 قاشق میاندازم ایجاش و کم تاریخ اهمیت ندادم. با میبینیم که اگر جید کی باشه خیلی غاوسش چخه بگم غاوسش نه تنکی بد نه غاوسی بدم خیلی میونه باشه ده از میبینیم همین 6 قاشق ده 180 گرم توغری گرفته. اینه ممکن که خطانی خیلی بفهمی اینه خیلی خش میکنی چند غاوسه رنگ اردو غاوسیش نه باید زد خود رنگ اردو غاوسیش این نمیخواد دوستانی عزیز با خوش روحک وای میکنشه یک جویه میکنشه چخلم شیره میاندازی بوتیل کارا سخت این خیلی میزنی کو اینم همیخه میکنی تمام هازمی برام میتیمشه